салон духтаро и базебира бинен и хушругира бинен духтарако нигоҳ кунем. Барои чи золотая серия меган аз оби тило духтарако кремое ки дар пеш месудагиам аз компания Фабили креми золотая серия креми роял начноиш дневноиш бовар кунем духтарако дневноиша ма очаи ханам истифода кардагия ами машинкое ки дар рӯ будам 54 солам ҳоли машинкое рура гум мекунам расклаживат мекунам машинкое ки нав пайдо мешаванд ҳаваи рура гум мекунам нест мекунам машинкое ки пеш буданд мисол одаме ки 30 солшон калона ҳаваи рура оста оста мекашад неста нобуд мекунад рӯтуна таранг мекунад хушрӯ мекунад рӯишмона блес мебахшад начноиша вақте ки шав рӯтуна мешумед пешаи хӯравем начноиш мешакин ба дараҷаи олиш рӯтуна хушрӯ мекунад нежни ранги пӯсти рӯи куда хушрӯ мекунад 600 намуди аминокислотаҳо дора ки ай витамино бояй вақте ки дар пӯсти рӯи мо витамин намереса анами ёрдамчии мо мешавад дар пӯсти рӯи мо ёрдам ёрини аввалин хача мерасонад барои ҳамин духтарако тавсияи хуби худам метавонам дар шумо битим ҳамин сора ма дахми истифода бурдагиам баъд телепор тавсиятон метим ки гирифта истифода кунем беҳтарин кремоае ҳамааш мода ҳамин чизора маслиҳати хуби худам метиҳам шуморо мегирен дар рӯи худтон бошакин рӯатона уход кунен хушрӯ кунен зебогӣ ҳар як зани мо дар рӯи ӯ мебошад